ҳафтаи равон дар баробари дигар намо ҷинояти махсусан вазнин одамкуширо мақомоти милиция ба қайд гирифт. Дар шаҳри Панҷакент ду бародар, мардони 57 ва 62 сола, дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди ҳавлии сохтмонаш нотамом, воқеъ дар суроғаи шаҳраки Саразми ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент байни ҳам муноқиша карданд. Дар натиҷа додар бо мақсади қасдан аз ҳаёт маҳрум кардани бародари бузурги худ бо истифода аз корди хоҷагӣ ба узвҳои ҳаётан муҳими бадани охирон 8 маротиба зада дар ҷои ҳодиса ӯро ба ҳалокат мерасонад. Дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ кормандони шубаи кофтукови ҷиноӣ ва шубаи бозрасии давлати автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ду сокини ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро боздошт намуданд, ки шиносномаи муоинаи техникии нақлиётро сохтакорӣ мекарданд. Аз гумонбарон дастгоҳҳои компютерӣ мусодира шудааст, ки бо истифода аз он ҳуҷҷатҳои қалбакӣ омода мешуд. гузаронидани муоинаи техникии нақлиёт ба он хотир аст, ки нуқсҳои техникии автомашина бартараф карда шавад ва ҳангоми идоракунии нақлиёт барои истифодабарандагонаш манбаи хатар нагардад. Хадамотҳои махсуси давлатӣ, аз ҷумла бозрасии давлатии автомобилии мақомоти корҳои дохилӣ ваколатдор карда шуданд, ки ҷараёни гузаштан аз муоинаи техникии нақлиётро таъмину назорат намоянд. Кормандони шубачаи муоинаи техникии шубаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд маълумоти муҳияти оперативӣ доштаро дар хусуси сохтакорӣ кардани шиносномаи муоинаи техникии нақлиёт аз ҷониби ду нафари сокини ҷамоати деҳоти Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрвандон Маҳкамов Парвиз Аҳмадалиевич соли таваллудаш 1996 ва Кенҷаев Дадоҷон Домуллоевич соли таваллудаш 1988-ро ба кормандони оперативии шубаи кофтукови ҷиноятии раёсат вогузошт, ки дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ тасдиқ ёфт ва предметҳое, ки ба воситаи онҳо ҳуҷҷатҳо сохтакорӣ мешуд, мусодира гардид. Гумонбаршудаҳо бо истифода аз таҷҳизоти компютерӣ ҳуҷҷатҳои кафолатдиҳанда вобаста ба ҳолати техникии нақлиёт, аз ҷумла шиносномаи муоинаи техникиро сохтакорӣ карда маблағи пулӣ ба даст меоварданд. Асла шумо чӣ кора? Шофир. از همین خدمت رسانی پرویز خودتون هم استفاده بردگی برای نقلیات خودتون هم سوختکاری کرده؟ یعنی خودتون یعنی اکانت که دادید. Зимни чорабиниҳои оперативӣ ва тафтишотӣ муайян карда шудааст, ки Парвиз Маҳкамови барномасоз омода сохтани ҳуҷҷатҳои қалбакиро ба ӯҳда дошт, шарики ҷиноятӣ ӯ Додоҷон Кенҷаев бошад, ронандагони аз ҳамин гуна хизматрасонии ғайриқонунӣ истифодабарандаро раҳнамоӣ карда ба қавле мизоҷ ҷамъ мекард ва ҳар як шиносномаи қалбакиро бо арзши 500 сомонӣ мефурӯхтанд. Ёдрас мешавем, ки нафарони аз ин усули ғайриқонунӣ истифодабаранда пеш аз ҳама ба ҷони худ ҷабр мекунанд, зеро эҳтимол аст воситаи нақлиёти онҳо барои идоракунӣ номувофиқ ва хатарнок бошад. Имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нуқтаҳои гузаштани муоинаи техникӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳо дастрас аст ва ронандагон метавонанд бе мамоният ва сарфаи кӯтоҳи вақт ҳолати техникии нақлиёт ва ҳам муоинаи тиббии шахсиро гузаранд. Тибқи қарори ҳукумат соҳибони воситаи нақлиёт вазифа доранд, ки воситаҳои нақлиёти ба онҳо талоқ доштаро дар муҳлат, яъне дар як сол як маротиба ва агар воситаи нақлиёти мусофиркард бошад дар як сол ду маротиба дар ҷои муайянгаштаи бозрасии давлати автомобилӣ, яъне нуқтаҳое ки махсус барои гузаштани муоинаи техникӣ амал мекунанд, аз муоинаи ҳатмии давлати техникӣ гузаранд. Мақсади ҳатмӣ будани гузаштан аз муоинаи ҳатмии давлати техникӣ дар он мебошад, ки ҳар як соҳибони воситаи нақлиёт ки дар роҳҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҳаракат мекунанд, бояд мошини худро аз муоина гузаронанд, ки бояд ки ба талаботҳо ва стандартҳои амалкунанда ва дигар қонунҳои амалкунанда бояд мошинҳои онҳо мутобиқат кунанд ва танҳо гузаронидани муоинаи ҳатмии давлати техникӣ ба зиммаи бозрасии давлати автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ дар ҳар шаҳру ноҳия гузошта шудааст ва дигар шахсони ҳуқуқӣ ва дигар корхонаҳо ҳаққи гузаронидани муоинаи техникиро ҳатмии давлати техникиро надоранд. Бо кирдори содир намудаи худ гумонбаршудаҳо меъёрҳои дар моддаи 340 кодекси ҷиноятӣ муқарраршударо вайрон карданд ва барои содир намудани чунин амали ҷиноятӣ нисбати онҳо чораҳо барои оғози парвандаи ҷиноятӣ андешида шуда истодааст.